салом алейкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем, нулевой дарвоза сеюм проход меоян, тарафи дасти рост мегарден, ҳаминҷода апай шарофат суроғ мекунед, дукони апай шарофат. ина ҳамаша мегирам. инҷа оптовияй ҳамаша бинед, заминора бинед. инҷа дукони оптовияй. оз мо шуморо дар бораи паплинои навинкаи апаш маълумот метем. сангои штрих задагӣ ира плюс минус ҳам меган. амарамат ё нарха ё як донаш 200 сомон е. Дига ҷуда ҳам ё 250 сомониян. вақте ки номи канал Libos TV гап зани, шумо да арзон карда метиҳан ё аҷоибот зуран. Сангошон наздик задагӣ ай. баъд апай шарофат худаш контрол мекуна ёда сангзанода. сангора хушрӯ бизанан, наздик бизанан, баъд качествада бисёр аҳамият метаҳад ҷада. ина марҳамат касе ки харидора бия меда. оли боша хаб кунем, ояндаша ба гап мезанем. ози фақат дар бораи ҳами паплинои чӣ гап мезанем? Штрих се санга. ина марҳамат бибинед шумо. ё ҳамаи качествоша оригинал ай. мо якта нишон медиҳем шуморо. ай пештар инамё ҳама новинкаанд. чизои новинкаро мо шумода намоиш метем. ҳай болоро дидем, боло камтарак баландтар ай. лекин оста мо мегирем ки шумо бибинед. касе ки душанбеда омада харидорӣ кунад, касе ки омада наметавона занг мезана. мо тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. анаҷаш сар мешава лион. лионам як намуди паплинай баробари ҳами чиё дубайскиёан. качестваш ба дараҷаи оли зурай. баъд глошон зурай. глошон ябишни бисёртар глошон шутар местан. нигаҳ кунед, яркитара, рӯшантара нисбати дига материалҳо. нархи иё 150 сомон. барое ки иё сангошон се санга задагӣ ай. нархи материал чӣ ки шумо медонед, айсоби сангшам нарх тағйир меёвад. вақте ки санг бисёр мезананд, мисол санги тете мезананд, тетеда санг бисёр меравад, барои ҳамон қимат мешавад. як материал дига нав ромаге паплини доин ба дараҷоли ҳам ғафсиш ғафс ай, ҳам мулоимиш мулоим ай. баъд сангои зур задагӣ ай. аями се тарасидка ромаге ай. аями дар бозор набуд. барои ҳам гуфтам ки як минутам боша барои шумо амира реклама кунам. касе ки мехарад тезтар бихара ки тамом нашава. айнами савза суроғ кардем, чанд та суроғ кардем. ами савз мада набуда дига ҷо. айнамиҷода ҳастай савзи кабуташ ҳастай. сангора хушрӯ мезана. нархаш 150 сомон. ина бинед, 150 сомон. санга желед намекуна. санга камкам желед намекуна худаш. барои ҳамон нави се та намуд дорад. дигарошам ма сёмка кардам. ина касе ки мехоҳад биёяд ҳаминҷода харидорӣ кунад. не у тараф аз сёмка карда будем. бо навиҷода бо чӣ дори навинка? ина навинкош анаи се та дига навинка омаге. ина майдаглако ҳамаш навинкаанд. то ахира иҷа будем. пеш ма ина нишон бутам. иҷа надорем майдаглакоро пеш нишон бутем. ко майдаглако иҷа дана. айҷа мактоби ай ҷош. ина майдаглако. ана майдаглакоро мефаҳам шумо да нишон бутам. барое ки амира суроғ мекунед шумо майдагл. ина якта, дута, сета, ина чорта, панҷта майдагл. ина касе ки майдагл суроғ мекуна, ҳаминҷода бия харидорӣ кунад. касе ки наметавона омада занг бизанад. мо доставка дорем тамоми ҷо. дар бораи иҷа мо гап зада будем. иҷа аптоби ҷой. неки чизои новинкаша ман имрӯз фақат сёмка мекунам. касе канал да обуна нест обуна шава. касе ки обуна шидагиай як лайк мемона. касе да доставка дар кор шава. инами номраи ки таъда ҳастанд ҳамё хати занг бизанам.